Ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе новинкаҳоро нишон диҳам. И паплинои дубайскиян бо сангчиҳои ҳамхе терепере. Ина марҳамат, сангиш, санги хамилёнай. Нархи як либосаш 220 сомон. Баъд анамишам ҳамхе новинкаи сангиш хамилёнай 220 сомон як либосшай. Инчунин азанаин ҳаст, евростил. Иам сангиш ҳам хеле аминусхакатияй, минус плюс. Нархи як либосаш иша 200 сомон. Асабабе ки сангиш сваровскияй. Ана баъд бо ҳаст азанаино. Новинко марҳамат, тамошо кунед. Иам 220 сомон. Асабабе ки сангиш хамилёнай. Ана бо ҳаст азанаин нусха. Амин нусха ду ранг дорад, дидед? Ин дигар рангаш. Ишам ами 220 сомон. Нархи донашай касе опиту мегира бо арзон мешавад. 250 будай. Ина марҳамат. Ҳаст инчунин азанаин нусха. Ин нусха тамом шуда буд, бо дарбори нав омадай. Дидед чӣ хушрӯ. Фасон. Иам ҳамхе 220 сомон як либосаш. Инам 220 буда? Ина бинед. Фасонанаям бори нав. Ҳозир бо як чанта дига аст. Ман нишон метавонам. Иш чанда? 250 сомон. Иш 250 будай дӯстони азиз, бахшиш. Иш 250 сомона будай. Уна анча наистаги ади бонҷо.